ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди яка реклама кардем. Бораҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад иншоалло ки ягон камбуни нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чхелай? Ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. Ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? Ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адреси метро Катени, номери WhatsApp акамон. Мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай. Хонаи якумини фурӯшимон дар видеои имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Конибодом, кӯчаи Ёдгорро гуфтаги бор доро. Хоб дар хона мебошад шерӯинар 7 сотиқ заминай, масоҳати заминаш яъне ки дар 7 сотиқ замин ҷойгир шудааст хонаи якумини мо. нархи хонаро бародоро 260 000 сомонӣ мегӯяд. Нашоди обу светиш ҳечи гуфтагӣ нест бародоро. Гирди атрофи хона маҳкам ошхона ва ҳоҷатхона, яъне ки кухни, баня ҳам хелсо дӯстони азиз дорад. Рақамҳо барои тамос 927 82 35 35 қади занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшиамон, хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Дӯстони азиз, ҷамоати қалъа, деҳаи Сарчашма, документҳои хона ҳамаш 100%. 4 дар хона мебошад. Хона яъне ки дӯстони азиз бо хишти пухта бардоштагӣ. Коробка мебошад 4 дар хона ва масоҳати заминаш 14 сотиқ заминай. Нархи хонаро бардоро 278 000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомила ҳам дорад. Ин марҳам бардоро калидор якум хона, дуюм хона ҳамаш ҳастанд. яъне ки хонаи беҳтарин нархаш 278 000 сомонӣ. Рақамҳо барои тамос 944 48 68 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай бардоро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Баҳористон гуфтаги дӯстони азиз. яъне ки хонаи мо дуошуна ҳастай дӯстони азиз, 6 дар хона, масоҳати заминаш 8 сотиқ замина, гирди атрофи ҳавлӣ маҳкам кардага дӯстони азиз, яъне ки дарвозаи нав часпондагӣ. Нархи хонаро дастарошни 340 000 сомонӣ мегӯяд. дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Баҳористон, 6 дар хонаи бардоро 8 сотиқ замин. марҳамат дар номерҳои 409 67 78 78 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиамон дар навори имза, хонаи фурӯшӣ ҳастай дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, яъне ки ҷамоати Шавро гуфтаги дӯстони азиз. гирди атрофи хона маҳкамаи 3 дар хона ва 2 сотиқ замина масоҳати заминаш. нархи хонаро срочни фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ. кухниву баняву ошхона дорад бардоро. рақамҳо барои тамос 904 22 36 32 қад метавонед дар тамос шавед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо роҳ кунед, иншоалло ки реклама кардан хонаҳои шумо ва заминҳои шумо фурӯхта медиҳем бардоро. лайкаро фаромӯш накунед ва дар канал подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз гуфтаги бародоро. хона яъне ки хона деэтажаҳ падвал дорад. хоб бо хишти пухта бардоштагиай 5 дар хона ва масоҳати замина 6 сотиқ заминай. нархи хонаро 230 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила ҳам дорад.
дӯстони азиз, яъне ки хона гуфтагие ки барои зиндагӣ кардан тайёра, гирди атрофи хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ҳастай. Нақша 230 мега бо савдо мешавад. Марҳамат, муроҷиат кунед. шашумин эълон мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки дар шаҳри Сарбан, 3 микрорайон. дар хонаи барак дохтагиай ва 2 сотиқ заминай. Гуфтагие ки дӯстони азиз ки ба ҳама чизу чораш кардӣ фурӯхта мешавад. Холодильники, кондитсионер, яъне ки термикси ҳам хеле со, яъне ки дӯстони азиз дорад гуфтагие. нархи хонара 210,000 сомонӣ мега, боз муомила дорад. Рақамҳо бароятон аст 973 26 66 60 қадим метавонед дар тамос шавед. боқӣ сарбаланд хонавод бошед. Хайр дӯстон, то видеои оянда. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.